در موج برنامه اطلاعاتی خبر. президенти мамлакат изҳор доштанд, камбизоатӣ дар Бадахшон беш аз 3 баробар коҳиш ёфтааст. кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз хокбод, барфи тар ва борони шадид дар вилояти Суғд ҳушдор дод. ихтироъкори 14-солаи трактори ҳамакор дар миёни ғолибони озмуни вилояти Суғд. Русия метавонад манъи депорти муҳоҷиронро тамдид кунад. раиси донишгоҳи Кобул гуфт, занон дар хона бимонанд. Зан модар, хоҳар ва ҳамсар аст. фавт аз коронавирус дар Русия таи 2 рӯзи охир рекордӣ шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мулоқот бо фаъолони вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон изҳор доштанд, ки соли 1999 сатҳи камбизоатӣ дар вилоят ҳудуди 97%-ро ташкил дода буд. тадбирҳои андешидаи ҳукумати кишвар имкон доданд, ки камбизоатӣ дар вилоят аз 97% соли 1999 то ба 29,7% дар соли 2019 паст карда шавад, изҳор доштанд роҳбари давлат. пешвои миллат афзуданд, ки маҷмӯи маҳсулоти минтақавии вилояти Мухтори Кӯҳисони Бадахшон дар солҳои охир бо маром афзоиш ёфта ба 1,1 миллиард сомонӣ дар соли 2020 расидааст, ки нисбат ба соли 2000 21 баробар ва ба ҳар як нафар аҳолӣ 97 баробар афзудааст. таъкид гардид, ки тибқи нақшаи корҳои ободониву бунёдкорӣ дар ҳудуди вилоят то ҳол 743 иншоот ба маблағи умумии 927 миллион сомонӣ сохта ба истифода дода шуда, дар онҳо зиёда аз 3200 ҷойи нави корӣ ташкил гардидааст. ҳамчунин роҳбари давлат илова намуданд, ки дар замони соҳиби истиқлолӣ дар ҳудуди вилоят 33 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи беш аз 3 миллиард сомонӣ ба анҷом расида, ҳоло татбиқи 14 лоиҳаи дигар ба маблағи умумии 3 миллиарду 300 миллион сомонӣ идома дорад. кумитаи ҳолатҳои фавқулода бо истинод ба оҷонсияи ҳавошиносӣ ҳушдор медиҳад, ки давоми чанд рӯзи охир дар Тоҷикистон ҳаво ноустувор мешавад. ба итилои ин ниҳод муддати 24 соати оянда дар баъзе ноҳияҳои вилояти Хатлон ва ноҳияҳои тобеи марказ хокбод боқӣ мемонад. гуфта мешавад, рӯзҳои 1 ва 2 октябр дар қаламрави вилоят боди шадид бо суръати 15-20 метр дар як сония мевазад, ки ин боиси хокбориш хоҳад шуд. ҳамзамон санаи 3 октябр дар қаламрави баъзе ноҳияҳои вилояти Суғд ва ноҳияҳои тобеи марказ боридани шадид дар назар аст. дар идома кумитаи ҳолатҳои фавқулода зикр намуд, ки санаҳои 3-4 октябр дар ноҳияҳои Кӯҳисон боронҳои шадид ба барфи тар табдил мешаванд. дар ҳамин иртибот кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз сокинон ва меҳмонони кишвар эҳтиромона хоҳиш мекунад, ки ба хотири бехатарии ҳаракат дар роҳҳои кӯҳӣ ағбаҳо эҳтиёткор бошанд. даври вилоятии озмуни ҷумҳуриявии илм, фурӯғи маърифат дар шаҳри Бӯсони вилояти Суғд бо иштироки беш аз 300 нафар аз хонандагони дабистонҳо аз 18 шаҳру ноҳияҳои шимолии кишвар баргузор гардид. ба иттилои баргузоркунандагони ин озмун таи он Ойматов Дилшодҷон Одилович трактори хурди ихтироъ кардаашро ба намоиш гузошта дар миёни ғолибон ҷой гирифтааст. зикр шудааст, ки Ойматов Дилшодҷони 14-сола зодаи деҳаи Кабудсанг, собиқ кӯкдоши ҷамоати деҳоти Халифа Ҳасан шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд буда, ҳоло таҳсилашро дар муассисаи давлатии литсеи шаҳри Панҷакент давом дода истодааст. ӯ дар шарҳи ихтирои трактораш изҳор дошт, ки ҳамасола оилааш барои омода сохтани замини кишт, коридан ва ҷамъоварии ҳосил хароҷоти хеле зиёд мекунад. барои сохтани ин трактори хурд тақрибан 35 000 сомонӣ маблағ харҷ шуда, аз он мешавад дар 14 нав кори кишоварзӣ истифода кард. манбаъ афзуд, ки трактор дорои таҷҳизоти гуногун аз ҷумла дастгоҳи ҳамворкунӣ, чизел барои нарм кардани замин, сартир аккирак, сихмола, ҷоягирак, фреза ё таҷҳизоти резакунӣ, чимзанак, дастгоҳи шоликорӣ ва шудгоркунӣ, картошкаканӣ ва ғайраҳо мебошад. инчунин трактори хурд дорои бордон буда, тавони бурдани то 500 кило борро дорад.
манъи ихроҷи муҳоҷирони ғайриқонунӣ метавонад баъди 1 октябр тамдид шавад, хабар медиҳад Коммерсант. Валерий Фадеев, раиси шӯрои ҳуқуқи инсон дар Русия изҳор доштааст, ки муҳлати манъи депорти муҳоҷирони меҳнатӣ ки то 30 сентябр амал мекунад, метавонад тамдид шавад. вуҷуди чунин як эҳтимол дар тамдиди муддати манъи ихроҷи муҳоҷиронро манобеъ дар ҳукумати Русия низ тасдиқ карданд. ин ташаббусро ширкатҳои сохтмонӣ ва идораҳои манзилию коммуналӣ низ ҳимоят мекунанд, ки дар пайи ихроҷи эҳтимолии Русия ба камбудии нерӯи корӣ рӯбарӯ мешавад. маврид ба зикр аст, ки фармони Владимир Путин, президенти Федератсияи Русия, имкон медиҳад, ки дар шароити пандемия муҳоҷирон то 30 сентябр ҳузурашонро қонунӣ кунанд. муҳаммад Ашраф Ғайрат, раиси донишгоҳи Кобул, гуфт, ки рӯзномаи The New York Times суханони ӯро нодуруст тафсир кардааст ва афзуд, занон то замоне ки шароит фароҳам шавад, бояд дар хона бимонанд. иттилоъ додааст Спутник Афғонистон. то замоне ки шароити исломӣ дар донишгоҳ ҳукмфармон нест, беҳтар аст, ки занон дар хона бимонанд, афзуд раиси донишгоҳи Кобул. ӯ ҳамчунин дар твиттерҳои дигар навишт, ки зан модар аст, зан хоҳар аст, зан ҳамсар аст. мо хоҳарони худро эҳтиром мекунем ва ӯҳда дорем, ки тамоми ҳуқуқи онҳоро дар доираи ислом таъмин кунем, гуфт ӯ. ёдрас мешавем, ки қаблан рӯзномаи The New York Times навишта буд, ки раиси нави донишгоҳи Кобул маҳдудиятҳо нисбати занонро боз ҳам шадидтар карда гуфтааст, ки занон ба унвони устод ё донишҷӯй аз ҳаққи кору таҳсил дар ин донишгоҳ маҳрум хоҳанд буд. дар Федератсияи Русия маргу мир аз бемории коронавирус рӯ ба афзоиш ёфтааст. давоми 2 рӯзи охир мавриди фавт аз ин вирус ба ҳадди рекордӣ расидааст. ситоди фаврии мубориза алайҳи коронавирус хабар медиҳад, ки шабона рӯзи гузашта дасти кам 857 нафар мубтало ба ин вирус шуданд. дар Русия аз замони авҷи вируси COVID-19 то охири моҳи сентябр дар маҷмӯъ 206388 нафар ҷон доданд. сомаини азиз, бо умеди тансиятиву хонабодии ҳар яки шумо худоҳафизӣ мекунем. барномаи иттилоъотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.